муовини раиси вилояти Соғ Зайнура Азимӣ афзуд ки баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа, ҷалби занон ба ҳаёти сиёсӣ, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд ба касб омӯзӣ ва шуғли доимӣ фаро гирифтани онҳо дар меҳвари асосии сиёсати имрӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ҳукумати мамлакат ҷиҳати баландбардоштани мақоми занон дар ҷомеа диққати махсус медиҳанд. дар ин замина қабули фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа боис гардид ки шумораи занон дар аксари зинаҳои роҳбарикунандаи идоракунии давлатӣ зиёд гарданд. гузоштани сардори давлат худ нишони таҳкими нафс ва мақоми зан дар ҷомеаи мутамаддин мебошад. Ба таҳсиб растани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 декабри соли 1999 дар бораи тадбирҳои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа давлат ба баландбардоштани мақом ва нуфузи занон дар ҷомеа диққати махсус мекард ки дар натиҷаи амалӣ гаштани фармони мазкур шумораи занон дар ҳайати роҳбарикунандаи ҳамаи зинаҳои идоракунии давлатӣ зиёд шуд. дар конфронс асосан масъалаҳо бобати тадбирҳои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа бо ҷои кори доимӣ таъмин кардани занону духтарони хонашин, таъмини иҷрои барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2023 ва ҷамъбасти маъракаи иттилоотии 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат мавриди баррасӣ қарор гирифт. сардори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят Хоҷазода Хуршедахон Усмон дар бораи пешвои миллат такягоҳи занон маъруза карда афзуд ки имрӯз аз 1 миллиону 332 нафар зану духтарони вилоят 7678 нафар дар зинаҳои роҳбарикунанда ва 1267 нафар хизматчии давлатианд. алҳол аз ҳисоби занони вилоят 1 нафар муовини раиси вилоят, 1 нафар роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, 1 нафар раиси шаҳр, 16 нафар муовини раиси шаҳру навоҳӣ буда, аз ҳисоби занони вилоят 1 нафар узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, 4 нафар вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. боиси қайд аст ки дар вилоят 60 нафар зан дорои унвони баланди қаҳрамони меҳнати социалистӣ, 236 нафар қаҳрамон модар, 561 нафар сазовори ордену медал, 153 нафар барандаи унвони ҷоизаҳои давлатӣ, 51 нафар дорандаи медали шоиста, 16 нафар доктори илм, 308 нафар номзади илм ва 139 нафар варзишгарзани номдор мебошанд. дар ин росто мақоми бонуёну маърифатпарвар аз ҷумла муҳаққиқ ва иҷодкор низ аз ҷойгоҳи хосӣ бархурдор гардид. далелҳо нишон медиҳанд ки даврони истиқлолияти кишвар шумораи бонуоне ки рисолаҳои номзадӣ ва доктории хишро ба дифоъ расонида ҳамчун пажӯҳишгарони соҳибмактаб эътироф карда меафзояд. боиси қаноатмандист ки ҳол занони тоҷик дар зинаҳои гуногуни сохторҳои давлатӣ ва ҷамъиятҳои сиёсӣ фаъолият намуданд ва роҳи пешрафту инкишофи соҳаҳои гуногуни ҳаёт ҳиссаи арзанда мегузаранд. намояндагии онҳо дар тамоми шӯъбаҳои ҳокимият, мақомоти олии қонунбаро, ҳокимияти иҷроия ва судҳо таъмин шудааст. бо арзи ин гуфтаҳо мутмаинам ки ҳимояи ҳуқуқи занон дар қонунгузорӣ ва санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ пурра таҷассум гарданд. дар ҳафти конфронс аз ҷониби иштирокчиён бобати пешгирии хушунат ва зӯроварӣ, беҳтар гардонидани фаъолияти занону духтарон мубодилаи афкор доир шуд. ҳамзамон озмуни вилоятӣ таҳти унвони зан модар тоҷи офариниш доир ба 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунат нисбат ба занону духтарон дар оила ки байни рӯзноманигорон баргузор гардида буд ҷамъбаст гардид. ҷоиз ба қайд аст ки озмун аз рӯи 4 дараҷа беҳтарин маводи чопӣ, беҳтарин маводи интернетӣ, беҳтарин сабти радиоӣ ва беҳтарин намоиши телевизионӣ аз ҷониби ҳайати бо нуфузи ҳакамон баҳогузорӣ шуд. ба ғолибон, иштирокчиёни фаъол, собиқадорони меҳнат, намояндагони ташкилоти ҷамъиятӣ, гурӯҳи ташаббускори занони журналист Садоқат ва иштирокчиёни конфронс тӯҳфаҳои хотиравӣ, диплому сипосномаи раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода тақдим карда шуд. гузориши Парвина Аҳророва, Бароҷон Шерматов барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.